мардуми тоҷик, салом алейкум. Мегӯянд ки дар Қирғизистон ва Тоҷикистон ҷанг неста. Дина шав соати 3 шав, инами шав то есть саҳар мо фуро омадаем дар Қирғизистон, дар Ош. 20 нафар тоҷик, 18 нафар мард, 2 нафар зан. хулоса мора янима кардан узбек тоҷик, узбек қирғиз таможина гузашт. баъди ваё мо гузаштем, дар автобус бор мон кардан, гуфтан шуморо типа сапровождаиши мегиранд то границара мебаранд. Коргарои аэропорт ҳамаш кушанд. Коргарои аэропорт ҳамаш кушанд. Форма пӯшидагиянд, 500 сими 1000 сими метиен ба мегзарен. Не карочи ба муш задесиян, балағат задесиян, ақорат кадесиян. хулосаи гап аэропорт буровардаанмон автобус қатӣ 3 мошин дашинондаанмон 6 одамӣ. мошинои тари типаранги тангем. Ҳар я мошина ҳар я гулҳай кадан я торикӣ. Чӣ пули бидай бачаҳора? 40,000-ишон, 60,000-ишон. Ҳамара аяла мочка кадагиян. Ҳамара ҳама пул мула гирифтан, овардан да граница партофтанмон. бо границаи қирғизда бо 1000 сими дига ҳар я одам бо гирифтан. гуфтан дорем надорем бизоем, мақсад ба мегзарем. Не мегзарем. хулосаи гап хай бо бачаҳо ба ҷои доштиян, хай додем, хай гузаштем. не бародари узбек границаи узбекистона дуромадем. соз пешвозмон гирифтан, гуфтан хай вазъият ҳамин хела лаву даҳани моро дидан, задагӣ. хай ягон чӣ накардан, дастгирӣ кардан, хай бо қадилбардорӣ кардан. ине бародари узбек водитель узбека. ягон тим надорем. моро гирифтак, столови дуровард, айшоти хидаш, абедмон дод. ина рафтаестем, бигем ози бепул бурдаестаемон то границара бирем. ба занг мезанем, миёрем, мақсад қачи расчёт мекунем. мардуми тоҷик, илтимос через Ош наёен. илтимос хоҳиш мекунам. дар Россия узбека уқанағз намебинем. барои ҳавай мардум и қирғиз вообще намешам, миллати ҳаромай. вай даже дар байни мо то 6 сола мусафед буд, задан ҳамаш. акмо лаву даҳанмона нишон наметем, лаву даҳани ҳамамон фингалай. панотон ба худо.